Сандуқчаи Зулбиё, силсилафилми тасвирӣ. Филми сеюм. Ана дар ин ҷо расми дарёчаро мекашам. Ман дар доманаи кӯҳ боғ мекашам, боғи зардолу, барои он ки зардолуро дӯст медорам. Барачаҳоро кашед, барачаҳоро! Не, Вафодор, биёед, расми кӯҳу офтобу гулҳоро мекашем. Барачаҳо чӣ лозим? Ман бо барачаҳо бозӣ карданро дӯст медорам. Бале, лекин агар офтобу кӯҳу гулҳо набошанд, барачаҳо ҳам ҷои бозӣ надоранд. Оё шумо медонед, ки дар кӯҳҳои мо нахчирҳо ҳастанд? Шохҳои калону зебо доранд. Онҳо дар ҷаҳон машҳуранд. Наход, ин нахчирҳо дар сари қуллаҳо зиндагӣ мекунанд. Албатта, онҳо нотарсу чолоканд. Хуб мешуд, ки ягонтаашонро аз наздик бо чашмони худамон медидем. Кошки, Манижа, лекин чӣ тавр? Салом, бачаҳои азиз! Ман ба шумо ёрӣ мерасонам. Оҳо, чӣ хел нағз, Симурғҷон! Ман шуморо ба тамошои кӯҳҳои Бадахшон, ба худи боми ҷаҳон мебарам. Инҷо хунук будааст. Барои он ки мо дар қуллаи баландтарин ҳастем. Бале, ин кӯҳи баланд қуллаи Исмоили Сомонӣ аст. Вай фақат дар Тоҷикистон не, балки дар Осиёи Миёна ҳам кӯҳи баландтарин аст. Эҳ, ба ин баландӣ баромада метавониста бошем? Ба ин кӯҳи баланд фақат кӯҳнавардон баромада метавонанд. Кӯҳнавардон аз тамоми ҷаҳон ба ватани мо барои фатҳи ин қуллаҳо меоянд. Вақте ки калон шавам, ҳатман кӯҳнавард шуда, ба қуллаи Исмоили Сомонӣ мебароям. Мо дигар кӯҳҳои зебоманзар ҳам дорем. Бештаринашон сабзанд, чунки арчаҳои сабзу хуррам доранд. Ана ин ҷангали нодири арчазор аст. Ба ростӣ, Тоҷикистони мо арчазор дорад? Аҷоибот! Аз кӯҳҳо аҷоибтар мавзеъҳо низ ҳастанд. Ҳозир ман шуморо ба тамошои гармчашма мебарам. Ана ин гармчашмаи аҷоиби шифобахш аст. Во, бинеде, обаш чӣ қадар зулол! Ваф, ваф! Гармчашма? Ин чашма гарм аст? Бале, Вафодор, гарм аст, ҳатто ҷӯшон аст. Агар тухмро партоӣ, дар як лаҳза мепазад, аз зери замин ҷӯшида мебарояд. Ин обро сеҳрнок ҳам гуфтан мумкин аст, чунки ба садҳо дард даво мебахшад. Барои ҳамин аз замонҳои хеле хеле қадим ба ин ҷо одамон омада, ба дардашон даво меҷустанд ва шифо ҳам меёфтанд. Табиати диёри мо афсона бар ин будааст. Ҳатто обаш доруст. Ана инаш бошад, Ҳафт кӯл ном дорад, кӯлҳои машҳури Марғузор. Чӣ хел зебо! Албатта, зебо. Ин манзари дилписанд сайёҳонро ҳамеша мафтун кардааст. Оби ширину шаффофи ин ҳафт кӯл ба назар рангоранг ҷило медиҳад. Хеле хеле нотакроранд. Кӯлҳои рангоранг? Ман намедонистам, ҳатто нашунида будам. Ана инаш бошад, кӯли калонтарини Тоҷикистон, Искандаркӯл ном дорад. Бинеду лаззат баред. Ин хел зебогӣ дар рӯи дунё нест. Бубинед, кӯл дар байни кӯҳҳост, мисли ки андаруни коса бошад. Табиаташ ғайриоддист. Атрофаш ҷангалзор, обаш соф. Барои истироҳат боз чӣ дар кор? Чӣ қадар зебову дилрабо аст Тоҷикистони мо! Албатта, албатта, нотакрор аст Тоҷикистони мо. Ҳоло тамошо дар пеш аст, бачаҳо. Мо боз як кӯҳи нодири намак дорем, кӯҳи Хоҷамумин. Ин кӯҳ дар куҷо ҷойгир шуда бошад? Ин кӯҳи намак дар ҷануби Тоҷикистон аст. Шунидан кай бувад монанди дидан, гуфтаанд. Ин кӯҳи танҳост, дар ҳамворӣ қомат рост кардааст. Дар давраҳои қадим аз кӯҳи Хоҷамумин намак мегирифтанд. Намаки ин кӯҳ чунон бисёр, ки одамони тамоми дунё миллион сол истифода баранд ҳам, тамом намешавад. Бачаҳо, боз дар кӯҳи Хоҷамумин ғорҳои зиёде ҳастанд. Ин ғорҳо суруд мехонанд. Суруд мехонанд? Шояд дар ғорҳо деву аҷинаҳо пинҳон шуда бошанд. Не, Бежан, ин қадар тарсончак нашав, воҳима накун. Девори ин ғорҳо бо шӯшаҳои намакин оро ёфтааст. Вақте ки шамол мевазад, ҳар ғор садои аҷоиби худашро мебарорад, гӯё ки суруд мехонад. О, чӣ хел суруди форам! Дар ҳақиқат афсона барӣ. Акнун, бачаҳо, ман шуморо ба ҷануб, ба соҳили дарёи Ширкент мебарам. Бубинед, ман чӣ ёфтам! Инҷо изи хирс! Ва, чӣ қадар онҳо калонанд! Бачаҳо, ин изи хирс не, изи динозаврҳост. Онҳо миллион сол пеш аз мо зиндагӣ кардаанд, ҳозир нестанд. Оҳо, ҳоло ҳам дар кӯҳҳои мо динозаврҳо зиндагӣ мекунанд? Онҳо ҳозир аз ин ҷо гузаштанд? Не, гуфтам ку, динозаврҳо миллион сол пеш буданд. Ин изи пои онҳост. Изашон дар санг монда, то замони мо расидааст. Рост гуфтӣ, Бежан. Кӯҳҳои Тоҷикистони мо аҷоибу нодиранд, ки дар онҳо миллионҳо сол пеш динозаврҳо зиндагӣ мекарданд. Акнун ман фаҳмидам, ки кӯҳҳои мо манбаи об, кони тиллову нуқра, чашмаҳову гиёҳҳои шифобахш, ҳавои тозаю ҷойи истироҳат буданд. Ташаккур ба ту, Симурғ, ки моро тамошо додию мо ин қадар дониш гирифтем. Мо Тоҷикистонро шинохтем, Симурғ. Ман шодам, ки шуморо бо табиати диёрамон ошно кардам. Ҳамсолони азиз, шумо метавонед, ки расмҳои кӯҳҳои Тоҷикистонро тасвир карда, ба мо фиристед. Мо расмҳои шуморо интизорем. Вақти хайру хушам расид. То боздид, бачаҳои азиз! Хайр, ҷураҳо.